ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз мо қарор дорем дар Гипразем дӯстони гиромӣ. Унаунҷо военни гарадок мебошад. Инҷо канечкаи автобусҳои 18, маршруткаи 19, 14 ва ғайра ва хонаи имрӯзамон дар ҳамин бино ҷойгир аст. Ман дӯстони гиромӣ, худи Dom 11 этажа мебошад. хона дар 3 мошинаш ҷойгир аст. Ана хона мебошад дӯстони гиромӣ. ҳама трезош решотка дорад. бисёр бад гап намезанем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага мебошад бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюмошонаи бинои новостройка. Худи Dom 11 этажа мебошад. Аз ин тараф дӯстони азиз кухни, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷра меҳмонхона. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ремонти замонавӣ дорад. ҳатман навора то охира тамошо кунед. Дар охири навор нархи хонаро эълон мекунем. аз кухни сар мекунем. хона чӣ хеле ки гуфтем 43 метри квадратӣ мебошад, лекин айрои ҳуҷҷат 39 метри квадратӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. Dom техпаспорт дорад. свет ва обшам ҳамавақта. инҷо бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона ҷойгир мебошад дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, военни Гарадогда, назди заправкаи Тоҷирон, мактаб дар наздикиш. отопление надорад. чӣ хеле ки мебинед, ҳар як треза панҷара, яъне решотка доранд. пардаҳо, қолинҳо, мебел, техника ҳамаш меистад. акнун мегзорем ба дуюм ҳуҷра. хона дар сеюм ошона ҷойгир аст. ошонаш бениҳоят хуб мебошад. худи Dom дари даромадаш чипхатия, лифтошам чипхатия, лифтош 100% кор мекунад. на танҳо мактаб, магазин, аптека ва дигар чизҳои лозима ҳамаш дар назди хона мебошанд. бо транспортам ягон проблема нест. канечкаи автобусҳо дар назди хонаяй ба любой кунҷи Душанбе рафта метавонед бе ягон мушкилӣ. нархи хона бошад 402 000 сомонӣ, 35 500 $, ё ин ки 2 762 000 рубл. нархи хона дӯстони гиромӣ бо савдоам мешавад. соҳибуш дастошина сум дар корай, барои ҳамин фақат фурӯшия кредит ё ин ки алиш намешавад. ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюмошонаи бинои новостройка бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ремонти замонавӣ дорад. ҳуҷҷатошам қоидавӣ техпаспорт ҳаст. худи Dom 11 этажа мебошад. даромадгоҳаш чипхатия, лифтошам чипхатия, ҳама трезоҳо решотка кардагиам. мактаб, магазин, аптека ва дигар чизҳои лозима ҳамаш дар назди хона. канечкаи автобусу маршруткаҳоям ҳамашон дар назди хона мебошанд. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед, савдо мешавад. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид. худо нигаҳбон.